бактигул шакенова холаи оизода канатбековаи 27 сола яке аз қурбониёни кушташудаи арусрабоӣ дар қирғизистон аст. 2.5 соли пеш марде ки оизода пешниҳоди издивоҷашро қабул накарда буд, ӯро дуздида баъдан кушт. ин фоҷиа он замон дар қирғизистон сару садои зиёд бапо кард. бархеҳо гуфтанд дигар касе баъд аз ин чунин амалро сафед ё пуштибонӣ нахоҳад кард. вале ба гуфтаи сокинони норозӣ ҳодисаи ахир маълум кард ки ин кор дар парлумон ҳам пуштибон дорад. ман талаб дорам ки вай ин суханонашро пас гирад ва ё истеъфо диҳад. мо духтаракро аз даст додем. ӯ ҳоло метавонист бо мо бошад. талаб дорам ки духтарони моро бо чорво баробар накунад. ман дигар умуман гап надорам. баростӣ ахиран депутат Мекимбек Абдалиев духтаронро ба гусфанд баробар кард. вай ва чанде аз ҳамкоронаш пешниҳод карданд ки ҷазо барои дуздии чорво сахттар шавад. Абдалиев гуфт чунин ҷинояткор бояд 12 сол ҳабс шавад. ин дар ҳолест ки барои рабудани одамон ҷазо дар Қирғизистон сабуктар аст. фақат як вакил ба ин пешниҳод зид баромад. ҷазо барои қатли бераҳмона тақрибан мисли дуздии чорво аст. пас набояд ин хел бошад. ин тавр намешавад. ман муқоиса кардам. масалан моддаи одамрабоиро бубинем. барои дуздии 2 нафар ва зиёдтар аз он ҷазо дар шакли маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати аз 7 та 11 сол با مصادره مال و ملک پیش بینی شده است. برای دزدی چاروا به مقدار کلان از 8 تا 12 سال زندان. یعنی چاروا از جان آدم با ارزش‌تر است. عروس‌ربایی این فقط یک عنعنه ما است. گذشته‌های ما این کار را می‌کردند. این را با دزدی چاروا برابر نکنید. барои чунин изҳорот ба бовари ҳомиёни ҳуқуқ вакили парлумон бояд аз ҷомеа узр пурсад ё аз мақомаш биравад. ҳуқуқшиносон мегӯянд бо чунин мавқеъ парлумон амалан аз ҷинояткорон ҳимоя мекунад. ин метавонад барои зери суол бурдани одоб ва ваколати депутат дар парлумон асос бидиҳад. рабудани арӯз аслан анъана нест. ин ҷиноятест ки дар аксар ҳолат анҷоми фоҷиабор дорад. ин ҳомии ҳуқуқ худаш 2 бор қурбонии алакачӯ ё арӯсрабоӣ шудааст. тарҷумаи истилоҳи алакачӯ гиру гурез аст. бори аввал лайлоро дар 16 солагӣ рабудаанд. як шиносаш ӯ ва дугонаашро меҳмонӣ даъват кард ки онҷо онҳоро гурӯҳи занон интизор буданд. он замон ӯро сигор наҷот дод. дар назди хешовандони ҷавоне ки ӯро рабуданӣ буд сигор кашид ва лайлоро бетарбия хонда озод карданд. сигор ҳам аз рӯи ҳавову ҳавас ба дастам афтод. вале агар сигор намедоштам маҷбур будам роҳҳои дигари берун шудан аз он вазъиятро ҷустуҷӯ кунам. одам бояд барои худ мубориза барад. таслим шудан ба назари ман аслан қобили қабул нест. тибқи қонун рабудани арӯсон дар қирғизистон манъ аст. пештар барои он то 7 соли зиндон пешбинӣ мешуд. 4 соли пеш қонунро ислоҳ карданд ва ҳоло ба нафаре ки духтари ноболиғро медуздад то 10 сол ва барои рабудани духтарони болотар аз 18 сола 7 соли зиндон таҳдид мекунад. зимнан бо вуҷуди баҳсҳо парлумони қирғизистон барои дуздии чорво ҷазоро сахттар кард.